قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان يلي جواني ميلت قلبي والهان عمقام الهرر السلطان. من пункт выдачи расидам. Закази якум гирифтам ба омдас сообщение ма. Курьер катиам арзон буду. Курьер кати ман кор мекунам барои ҳамин хона рӯзона хона гирифтар кунам. Барои ҳамин ман пункт выдачи заказ кардам. Доставкашам ин қадарам қиматам не. Ҳамин хел ҳозир якум заказам мегирам, як гала подаркаҳо ман бо омдагӣ худо хоҳад бо отдельное видео мекунам, ҳамаша нишон медиҳам чиҳо ман ба подарка омад. Ҷои корро мо мумкин не телефон қапидан, мо шкафчаомо монда медароем. Барои ҳамин курьерро сани бурда меша. Хона ба ҳар дафъа одам нест. Ҳозир подарки чиҳома мебинам. Ҳатман бо шумо поделиться мекунам ин хурсандима. Агар касе кор кардан хоҳад, бениҳоят качествоаш аҷоиб нағз. Ман аллакай як бор мастер-класс корбас кардаги рафтам. Дар ҳақиқат эффекташ нағз, нархшам ин қадар не. Касе агар харидан хоҳад барои худаш продукцияша Америкаи ё ин ки кор кардан хоҳад, ман скидка кити агар харидан хоҳед, ман скидкаи худам кити метиҳам. То 30% скидкаш кити. Доставка ҳама ҷо ҳаст, Тоҷикистон ба ҳаст, Ӯзбекистон ба ҳаст, Самарқанду Бухоро. Мана ҳозир ман чистка лицо баромадам, бениҳоят роҳҳомо тоза кард. Апаи Машуроб раҳмати калон, дасташон дардро набинад. Бениҳоят ба ман маъқул шуд. Чёрные точки ман буд гирифт, хеле слег кард. Сухой кожа ман пӯстам хушк. Бениҳоят результаташ ман хурсанд довольна ва ҳамаи шуморо тавсия медиҳам. Обун подписаться кардан кӯмак мекунам. Гуфтагӣ барои як чиро қайд кунам. Ман подаркама гирифтам, коробкаома заказома хонава бурда мондум. Мастер-класси апаи Машурова омадам, чунки вай аллакай старший директор наздики мо зиндагӣ мекардиянд. Ҳамин хел мактаби моро тамом кардаги будиянд, 2 сол амон калон. Мастер-класс гузарондам, бо ин хели тӯҳфа доданд. Раҳмати калон, ки бо мо будед, дастгирӣ кардед. Хайр, обуна шавед, лайкро фаромӯш накунед, дӯстон. Ана инҷо ҳозир распаковка мекунем. Мекушоям. Кушодам аллакай коробкаро. Инҷо ду дона коробка булбули ҳам стек ба омад. Ман гуфтам ручка карда таям. Ана ин 4 в одном очищающее средство. А ин наш ночной крем 157 грамм граммаж. А ин наш дневной крем. Ин блеск для губ. А ин наш помада. Бинед Чӣ хеле зебо. Ана аллакай менамуд. Необычный, хушрӯ. Вау, рангаш бениҳоят зебо. Таби дили ман. Бӯяшам бениҳоят бамазза. Самое главное. Открытка. Ва ана инҷо карточка аз Mary Kay. Ин генеральный директораш мебошад. Дирӯз национальный директор мо вохӯрӣ карданд. Бо ҳамин кас айнцовники маска барои мастер-класс гузаронидан. Ин ҳамаш подаркаҳои ман. Ин коробкаанги ҳамаш подаркаҳои. Ҳоли ягон харидагим нест ин. Фақат тӯҳфа. Ин договор инҷа бошад, инаша нафаҳмидам. Баъд мехонам. Ана ин он чие ки ба ман омад. Стартовый набор. Ана ҳамаи иҳо подарка барои ман. Ана инҷо 19 дона чиз. Ана инаш он чизҳое ки ба ман тӯҳфа омад. 19 намуд. 19 номгӯй. 19-та номгӯи маҳсулот омад. Подарка ман ба. Иҳонакро мемонем. Ин ин аник чи бошад наметавонам. Хайркро мемонем. Ана стартовый набор. Ин бошад барои файл. Ана мехоҳад ки вайоя андохтан. Масалан дар мисалда чиҳо ҳай нишон медиҳам. Ана ин файл. Инҷа ва се дона каталог. Китоб. Худо хоҳад ҳар пагрӯз бегунӣ кор ба рафту омад ба метро ба мехонам роҳ ба. Ин китоб. Старт программа. Инҷа ба ин журнал ба чо кардан дар кор, чӣ хел мастер-класс гузарондан дар кор. Ҳамааш наистагӣ. Иншоаллоҳ инам мехонам. Инҷа ба инаш чӣ будааст, ҳозир мебинем. Комплект карточек для проведения мастер-класса. Барои мастер-класс. Мана инҷа чо кардан дар кор, ҳамаша навистагӣ. Ана ин, ана инаш бошад. Beauty паспорт. Индивидуальный подход к уходу за вашей кожей. Инашам наметонам ҳоле как работать с beauty паспортом. Инам мехонам ҳоле худо хоҳад. А самое главное, Райфайзен, самое главное, банки Райфайзен банк бо эмблемаи Mary Kay мо метавонем карта оформить кунем. Ана Михаил. Алами карта ки оплачивать кунем, мо бо кешбек гашта мебиёд. Инҷа ба набор барои мастер-класс гузаронидан кремҳоя меандозему, истифода мебарем. Одноразовый чанд дона, 30 дона ба хаёлам. Инҷа ба Кисточкаҳо барои туш ё бровей. Ана ин кисточка бошад барои чӣ намедонам, ҳоле мехонам. А ин оинааш, оинача ранги розовый омадааст, оинача ба хаёлам. Ина бинед, чӣ хел аҷоиб оинача. Хеле маъқул шуд, ки аз ин оина ду дона омаданаш дар кор. Куҷо ҳаст? Сумка. Сумка ин. Инҷа Америка навиштаги сумка для стартового набора. Качество сахта как. Инҷа як хонача дорад ва як замок. Инҷа якча замокаш гузошта мешавад. Корбас мекунем худо хоҳад. Дигар коробкаи мекушоем. Инҷо дуюмша кушодам. Инҷо навиштаги чиҳо инҷо ба ин коробка ва он чие ки ман заказ кардам ва мотивационная брошюра, брошюра маркетинговый план. Маҳкам карда упаковка кардам дига. Акция ки буд, ин маска с углем, угляк заказ кардам. Дута заказ кардам, нағз мебародем. Ай бошад. Ёдам бинед чӣ буд. Хайр на. Ин крем будааст. Крем. Инҷа Белара духи ҳама таъриф карданд. Барои худам заказ карда гирифтаму аллакай соҳибаш пайдо шуд, мехарида будам. Инҷа дута патч вокруг глаз гирифтам. Бениҳоят нағз, чанд ҷоя ина истифода бурда мешавад. Маршинкаҳо гирифтам ба ин ду дона. Ин маска ина новинка баромадаги, арзон буд ина. Инам кимчиҳо крем гирифтам. Ин сиси крем, тональный крем. Маркетинговый план. Мотивационная брошюра. Михаил, дорогие консультанты, попросите директора по продажам и национального директора. Инаҳа наша ҳаракат мехонам. Чу карта дакор, красный пиджак, хали карта оформить мекунад. Ина ҳамин буд. Як оинача наомадааст ман ба. Хайр, ҳеҷ гап не. Ду дона омаданаш даркор буд, як дона омадааст. Ана ҳамин буд беспорядокаи ман, заказои ман. Умедворам, ба шумо написанд омад. Ман ба бениҳоят маъқул шуд. Иншоалло, корро давом медиҳам, сар кардам, давом медиҳам. Назар Фаберлик ин бениҳоят мотивационный ваяш бисёр будааст. Дар ҳақиқат, занакҳои ваяша мефаҳмад. Что хотят женщины? Ана ҳамин ҳамаш ҷавоб барои саволи «Чего хотят женщины?». Ҳамаи мо тӯҳфаҳои нағз мебинем. Ана, касе хоҳад барои заказ кардан, ман кӯмак мекунам, бо скидкаи 20% заказ мекунем. Бо чӣ хел пӯст ба кадомиш мувофиқ мебиёд, подобрать мекунем, кӯмак медиҳам, маслиҳат мекунам, медиҳам. Ва инчунин, агар касе бо мо, командаи мо омада кор кардан хоҳад, аз ин маблағ кор кардан хоҳад, двойной ҳам аз ин чанд қадар мемонад, ҳам аз ширкати Mary Kay, марҳамат, нависитон комментарийро. Ман албатта ҷавоб медиҳам ба он нафароне, ки дар ҳақиқат кор кардан мехоҳанд. Ана ҳамин буд, дӯстони азиз. Ташаккури зиёд, ки бо мо будед. Лайкҳоятонро интизорам, комментариётонро. Худо нигаҳбонатон, бонувони азизу меҳрубони тоҷик. Духтаро, ҳозир бинам, ин заказам ба набуд, ҳайрон шудам. Ин ман ба тӯҳфа омадааст. Средство для снятия макияжа. Бемалол ман мастер-класс гузаронда метавонам, худо хоҳад, иҳон кати. Инҷа вокруг глаз. Ман бо панҷ дона, ҳамин панҷ дона якта набор омад ман ба, бо ин тушь, сумка, ҳамиқа чӣ подаркаи ман. Ана ҳамиҳон, ана ҳамиҳон подаркаи ман. А ин бошад фақат заказ кардаги ман. Чанд дона ман заказ кардам? Як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт. Ҳафт дона ман заказ кардам. Чӣ қадар ман гирифтам? Баробари ҳафт дона ки заказ кардам, ҳафт дона ин хеле гирифтам косметика, бо плюс сумка, ин хеле каталогу бепул, пробник бепул, инҷа оинача бепул, файл бепул. Бениҳоят ман хурсандам, духтаро. Ҳатман нависитон, ман шумо кӯмак мекунам барои пулкоркунӣ, иншоаллоҳ. Хайр.